Assalomu alaykum do'stom. Hozir mo oxirimo با Said Umar дар донишгоҳи ҳамун ҷазира мехонда ва толибилм буда. Барои хотири толибилм буданаш ман хостам ки қатъи ва як суҳбат кунам, барое ки вай толибилм аст. хоб вай бояд фикрош тоза бошад. вай барои чӣ нисбати бобоҳо, нисбати калонҳо мисоли хел як комментарҳои нафратомез гуфтад. мо ҳозир вохиримо бо Said Umar мешавад. хоб барои ҳамин ман эҳтиёт мекунам ки ба эҳсосот дода нашавам, барое ки қатъи ҷавоно суҳбат кардан хеле мушкил аст. хай ҳозир мо вохиримо бо Said Umar. Umar биё. Салом алейкум. Салом алейкум. Шумо соз нақ саломатон хуб. Шукр, хуб ҳастӣ? Шукр раҳмат. Шумо чӣ хела? Соз нақ саломатон хуб. Тинҷ ҳастӣ? Сӯзи хуб бошӣ. Маҳрама шумо аввал. Хоб бошӣ. Мана бародаро, мо ҳозир қатъи Said Umar суҳбат мекунем. Агар ман медонистам ки Said Umar як ҷавони бекора, як ҷавони дар ин ҷо кор намекунад, фаъолият намекунад, хоб ман сухан намекардам ва фаҳмидам ки ин донишҷӯ аст, дар донишгоҳ мехонад. барои ҳамин комментариёшо хондаму хостам ки бо ин Said Umar вохӯрӣ кунам. хоб ҳозир суханро бо Said Umar метаем. хоб Said Umar, шумо донишҷӯ ҳастед? Бале. гиҷода мехонед? Донишгоҳи миллӣ. хоб ман як ду савол метавонам. саволи ман ҳаме ки барои чӣ шабакаҳои иҷтимоида ман нигаҳ мекунам фақат мисол гапҳои қабеҳ мисол нисбати ман задӣ, ин хел ман нигаҳ менам сурати зебо донишгоҳда. сабабаш чӣ буд? ҳамин айрӯи инсоф гап зан, айрӯи ту дон худо ки мисол ман чӣ камбудӣ кардам ки нисбати ман гапҳои қабеҳ гуфтӣ. сухан ба шумо. Аввал пеши ҳама ман хостам хай бахшиша пирсам як бор дига 5-10 каландар кор бахшиш пирсам барои хай комментариҳои навиштагӣ. хай ростӣ чӣ хел бигум, ҳамин бисёри вақт видеоҳо мақсад ай сари раҳ биромад ҳам чӣ ман ростӣ дига гап барои зада надорам да. ҳамин фақат бахшиш боша богузашта. фақат моро бахша бобо даҳчи иншоалло ҳама ҳақиш ҳам меша. як бор дига мебахшем моро. албатта ман шуморо мебахшам. кадоме ки ҳамин мисол мебиёад суҳбат мекунам, ман вая мебахшам. барои чӣ? барои кадом хотир? барои хотири Аълои пок. Аълои пок бахшандаи меҳрубона ва бахшандаҳоро дӯст медорад. ва як гапи тоҷикӣ дига аст ки мегӯяд аз хурдоваҳо лухшидан, аз калонҳо бахшидан. ман тира бахшидам. чанд солаи? 19 сола. 19 сола. ҳамсоли набераи манай. хай ки биё ба гузаштан салавот. аз ин ҷавусу фақат хоҳиши ман ин ки Said Umar ҷон, фақат дониш биомӯз. фақат дониш биомӯзу мегӯянд ки олим будан, олим шудан осон, лекин одам будан мушкил. мо пеш ай ҳама хоҳ олим бошем, хоҳ донишманд бошем, аввал инсон шидан дар кор, аввал инсони покдил шидан дар кор. дига чӣ гуфтани ҳастӣ? این گفتنی من که مورا بخشیدی تمام و یا بلگا گفتنی مگازی من رنجیده باشید بخشید نره نه ما مثل کلونو همی خیلن. کلونو وقتی که خودمون میبیان یک مصلحت میکنن، یک گناهی میکنن، یک کار میکنن، البته ما میبخشیمش. من ترا هزاران بار بخشیدم و خواهان آن هستم که شما علمی ذهنی تیز خدا نصیب میتون گردن و خدا یک فرزندی برومندی ملت توجی گردید. آمین. سلامت زنده بود. حالا برای همین برادرها بیا دوست باشیم، برادر باشیم، در پهلوی همدیگر باشیم، شکرانه اعلای پاک کنیم که با ما اینقدر تاجیکستان عزیز، اینقدر زیبا، اینقدر
یک دولتی بیشت اوسو با ما نصیب کرده است و ما میخوایم که در این دولتی بیشت اوسو اهلانه زندگی کنیم، شکرانه این دولت و این ثروت های غمخوار و دلسوز کنیم و اهلانه زندگی کنیم و همچون بابا همچون نویره ما مثل زندگی کنیم اون بسر بریم. زنده باشید، زنده باشید بچه باباش، زنده باش. شما را بخشش بود. بابا باشه برا. آمین. زنده باشید. زنده باش.